роҳи мошингарди душанбе ҳисор шаҳри нав турсунзода ки аз дарвозаи ғарбии шаҳри душанбе то сарҳади ҷумҳурии ӯзбекистон 57 километрро ташкил медиҳад, то шаҳри турсунзода бо паҳноии 25,5 метр ҳаракати чорхаттаи нақлиёт ва сифати дараҷаи якум аз ҷониби ширкати сохтмонии роҳҳо ва кӯпрукҳои ҷумҳурии халқии Хитой бо ҷалби беш аз 700 нафар мутахассисони тоҷику чинӣ сохта ба истифода дода шудааст. имрӯзҳо ҳазорон воситаҳои нақлиёти гуногун дар ин самт рафту омади бемамоният доранд. фасли зимистон ки фаро расидааст, аз ин рӯ барои бехатарии ронандагон ва пиёдагардон масъулини муассисаҳои давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи ҳисор корҳои назаррасро ба анҷом мерасонанд. барои омодагӣ дар давраи зимистони 2017-2018 сол ба пуррагӣ гуфта метавонем ки муассисаи мо ба пуррагӣ омода аст. 850 метри куби маводи зидди лағжиш захира намудаем. мувофиқи нақшаву чорабиниҳо, ангишт, ҳезум, маводҳои зидди лағжишу сӯзишвории дизелӣ, либосҳои гарм аз ҳисоби вазорати нақлиёт бо дастгирии вазорати нақлиёт таъмин аст. умуман гуфта метавонем ки бевосита бо дастгирии вазорату бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ зимистонро мо ба пуррагӣ мегузаронем. 198 қубурҳои обгузаре ки аз зери роҳ мегузаранд пурра аз назорат гузаронда шуда, роҳсозон бо дили гарму азми қавӣ дар тамрини роҳ фаъолият намуда ифтихор аз он доранд ки дар самти раҳоӣ аз гумбасти коммуникатсионии мамлакат ҳамеша саҳмгузор бошанд. барои зимистон гузаронӣ нақша дорем. чӣ хел ки нақша ба қайд кардан 500 метр куб нақшаи вай зидди лағжиш қуми омехта, мо 550 метр куб қуми омехта ҷамъ кардем. техникаҳо тайёр, 6 та техника, чӣ хел ки дидед ҳозир худтон техход карда ҳамаш тайёр карда мондаги мо якта дута барфа гузарондем, қум намак зада биромадем раҳоба. мо боварӣ комил дорем ки зимистони соли 2017-18 ба сарбаландона кӯмак расонда метонем. ҳамин роҳ ба мошина хушрӯй рафту омад карда тонем. аз шаҳри турсунзода то сарҳади ҷумҳурии ӯзбекистон ки паҳноии роҳ 15 метр, дарозиаш 11 километр бо ҳаракати духаттаи нақлиёт ва дараҷаи дуюм пешбинӣ шудааст, масъулини муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри турсунзода назоратро дар фасли сармо боз ҳам пурзур менамояд. имрӯз муассиса барои зимистонгузаронӣ 700 куб маводи зидди лағжиш, 37 тонн маводи намак, 2000 литр маводи сӯзишворӣ, 4 куб ба метр ҳезум, 5 тонна ангишт, як ҳуҷраи барои истироҳати коргарон, 7 адад техникае ки барои зимистонгузаронӣ ва тоза кардани роҳҳо омодагии пурра дида тайёр мебошад. шоҳрои душанбе турсунзода яке аз муваффақиятҳои даврони соҳибистиқлолӣ буда, сокинони ин гӯшаи ватан чунин иқдомҳоро дар самти рафту омади бемамонияти воситаҳои нақлиёт ва интиқолу молу маҳсулот манфиатнок арзёбӣ менамоянд.